салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳастем дар бозори Корвон пушти Корвон сити меоем. ҳаминҷода пароходи калон ҳастай, пароходи калон ҳастай. ҳаминҷода ҳаст барои шумо имена курпачавориёро сиёмка мекунем, мепартоем ки шумо нарх навоша дарак дошен. барои ҳамун дастгири шумо чи аст? Дастгири шумо як лайка шумо дарек медорен ё ки дарек не фромӯш мекунед. барои ҳам таъкид мекунем ки фромӯш накунед, лайки хунасухтара бимонен. кори мо ҳам пеш мерава, и дастгири шумо мешава, ҳам шумо савоб мегирем, ҳам видеои мо боло мерава. ягон компирак мея ҳаминҷода харид мекунам, мефаҳмам ки дар инҷа чиз ҳастай. навори мо ай пишти дарвозаи ай пишти Корвон сити, инам хеле пароходай. ҳаминҷода меоем. магазин дукони Муҳаммадҷон будастай, рақам надора, лекин Муҳаммадҷон ки гуфтен ҳама иҷара мешнохтааст. ай барои ҳами сар мекунем, айрӯи аямиё гап занен ака ё метршон ё ки метрш акаҷон има ай 10 сума сар мешавад. ҳамаш сифатҳои хуб анамакҷон. ай 10 сума то 45 сума растад. ё акаҷон аз саран сатинвор ва матрасвор. як лам меримози бар ҳазур ака ё рангшон намерава. биё ака габза ё рангшон намерафтаги рангошон намерава. гарантия доран ака. ҳамаш пахтагиан ака. чизот биҳад зур ки қавси зур будаст. ҳамаи сифатош ҳаст, ҳамаи намудош. барои дорои якрандозо ака. барои курпачае ки хонада мекунӣ, барои ҳам ё барои хона чанд та расветка аста ё ака худо даргун ака 100 расветка шад. 100 та расветка дошта будаст ина ҳозираш да ака. хай шумо вақте ки омаден, вақте ки айноми канали Libos TV гап задан шумо арзон мекунед, а скидка дора ака. айноми ами канал гап задан акаҷон скидка 0%. гап не 30% тахфиф ба урусӣ скидка доранд. ана ҳозир мегзарем барои курпачавои беҳад фасон ки ёра мисол барои хонотон мегирен. сар кана ай ҳамин якмаш сар ки ё комплект чандия нишон дод акаҷон. қолини турки, қолини турки тоза акаҷон 65 сума. хай ака номи канали шумо гап зан иншоалло ки ам гуфтем ку 0% 65 ки боша акаҷон 45 метем айноми канали шумо гап задан. ши ё шакаҷон бар паҳмошам бар калонош яги 60 нархош 85 сум ё 65 сум акаҷон. метраш а метр 65 сум. баъд акаҷон болош ҳол бия хая брем баъд не болоша бо мегзарем. биё ё ҳамаш я нархана о акаҷон то ами ёса як чанда 65 сум ака яги 40 85 сум яги 60. чанди ҳози ами ёшайна ами чизе ки экран да ҳаст ами чандия 65 сум оно 65 сум. барои подписчикои канали Libos TV ё ки бо арзон мешавад 45 сум мешавад. 45 сум мешидай. ина айноми канали якм сортан вақте ки 65 сумай айноми канали Libos TV гапзани 45 сомон метрша ҳисоб карда мета. бинед ки чӣ қадр сабуки барои подписчикои мо ҳами бародар мекуна. дукони Муҳаммадҷон буда, дукони Муҳаммадҷон будастай. беҳад бачаи хуб, муомилашам хубай, муомилаи хуб дора. бефанд фребай метрш 100%. ҳай хеле 95 сантиметр нест, метрш 100% санҷидем. аҷиботай ана ё ҳастан нархошони ки мо шуморо гап задем. бо иҷа ҳаста ё дига маркана ба хамилион акаҷон. хамилион а гап зан дар бораи хамилион. хамилион акаҷон ё ворс доранд. мақсад ака нами валвалакӯи мебинед акаҷон ё клек агинестанд. мақсад ё намерезанд ака. гарант шиқати акаҷон 55 суми нарх савдошонай. айноми канали шумо акаҷон 45 ёша 45. ина марҳамат бибинед ки ё намерехта будастан. ина ави чанд қар яхешта мешини ку ина мереза. ина нигаҳ кунед шумо. ина мереза, ин намереза. ина диден. ина нама даст ма ай пеш нишон метам ки бо бовар кунед. ина шид ягон чиз нест. 100% ки и тилоякошон мегем хидмон тиловориёшон тилошоно мегирен дандон мекунем ба мегирен фақат мегирен дандон мекунем. хеле бугӯй намереза заминда. ина чиёшон текстили тоза барои подписчикои канали Libos TV беҳад арзон. барои ҳам мегӯм ки шумо лайки хунасухтара биҷиқен ки як каси дига бибина, шумо савоб мегирем. барои савоб
ҳамон чиза бинен ҳамаи ҳамеҳо нархшон 45 я то анамиро сакаҷон 45 ё ҳам стандарт ака барошон як 40 хай бои тараф шакаҷон габзак як 80 ака гуфтам ку ё бо қад баландан ака мо мехел гап мезанем адаби намешонем ака мо адаби гап ё шакаҷон 85 сумия ё шака барои канали шумо барои амо бародар хоҳаре модарои меян акаҷон 65 ё борои наван ака борои ки дина омагия дина ҳа оли боро ака то қай магазини мо дар нозирашта دیگه نیستن ها نه یکجون دیگه متازم اینا مرحمت بینه که اینا میگه که حوض شما دیدستین ولی در یگون جو نیست امی وقتی که شما میگیرین یکم آدم میشین که میگیری دیگه آدم نیست که پیش شما گرفته باشه اینا می حوضی آوردنشون حوضی اینا واسوش نه ما چی میکنم ما اینا چیزی که میگی رکلام میکنم پیش کی پراور کم میکنم اینا بعد میگیرم اینا نگاه کم تراکم بو نیست نه تو نیست که مثال ما چیزی که بازی دیگر رنگی پیش سیوم کنم میکنم پیش اول میفهمم بعد نوار میگیرم یا استیصالی که جوانه که خمیلیونو اکاجون ماتریالاشون ترکیان озираш дароз гап камтар пинтар аюса ҳами ҷамъека ҳам турко мекана ка аксар даватани хидмона дами ина нигоҳ кун номи шабнам будааст заводи шабнам ина шабнами сураё айму яка ина зинда бошин ина фабрикаи ҳама худаш будааст ина шабнами сураё кирташам буд омадай кирташам буромай ина чи ина курпачавуришам буромадагиай ҳама чиз ами шабнам ҳама шабнам шидагиай убши ана акази мегзарем ай и тарафи болоҳошон ина ёша гуфтем намигӯрам ёраҳова габза ки хеле яхтама гуфтам ку я 85 барошон барои канали либос тв чанд дира кажон нефаҳмо иншоалло 65 ҳисоб мекунам хай гуфтам ку баркалон анака о баркалон ҳисоби ки метрш зиёд фаҳмо ина 45 у 65 барое ки нигоҳ кунед вай калон аёфи баланда ина шумо нигоҳ кунед ҳама чизе ки шумо мебинед именно барои канали либос тв арзон мекунам бо ина чизое ки ина болода ҳастанд ранги киртаи ранги материалошон ранги помбал хӯрияи ай киртаи помбал гирифтаги нигоҳ кунед чанқа чиё хубай вай бологиё чанда ина чизе ки экран ҷон хамилионои туркия акамсота метрио 145 сомон яка ай барам каналш мо як сеш мекунем як си як си 15 сумия сар метрш акаме фақади барои канали шумо яка зинда бош зинда бош ина бинед ай киртаам ки немешава бовар ки мегӯй ранги материали кирта 130 сум мек метрш будааст 130 сомон 145 ака фурӯшаша и бароям канали шумо як 45 буда як 30 медуда ина ки як ча флора пеш бибина як ча флора пеш бибина ки бовар кана ки чанд қад зураниро и турки будааст турки будааст ина материал ранги помбал хӯрияй ҳавси шабине ки хай басшумш меарзай раби як 30 ببینید خیلی خیلی نمیشه که همین را بگیرن هم کرتا کنن هم کورپاچا کنن پاتسویتی کورپاچاشون کرتا کنن اینا یا ممکنه که کرتا کردن اینا نگاه کنیم انا شانفرور تمام وای شانفرور که پیش بیان دیدم عجیب بود زود انا برام میگم کسی که در کانال اونا نیست اونا شوا کسی که ما بالا شو شد انا ای پرنه ای طرف انا را فرو کمی ببینن که چه خیلی فاسونا رنگو را ببینن تمام انا برای همین ما شما که مهنت میکنیم شما هم قدری مهنتی همین بچه را بدونین یک تا لایکی بوبوگی را بمونین لایکی خونه سوخته را نگاه کنین چه خیلی فاسونا یک تا لایکی خوناسکتر میمونه تماشا میکنین اما پیش میگیرم این کو ترکیه کو این وابشه بود این وابشه دیوانه شده اینه این مرحمت ببینید اینا که این همینجا چیزی که از من نشون دادیستم اینا برای شما تخفیفی 30% میکنن بچه اینا برای که همین مهنت کردیست این بچه خیلی همه خدمون اینمی کانالی لیبوس تیوی اینمی پاتیش که شما دا حضور رحمت برادر یکم جا یک گفت زنه که کانال دا
лайк бимонам бугу. лайк бимонем бародаро модару кадой мебинен. ҳам кори мо пеш мерава иншоалло, ҳам кори акамон пеш мерава. Зинда бошед. мо дар хизматем акаҷон. Обод бошед ака. Зинда бошед. Ина хотири бародар. Ва фикрам ки шумо лайка фромӯш намекунед. Фромӯш мекунанд ака, ага немемоно. Зинда бошед. Зинда бошед, зинда бошед. Ҳая бор дига барои фурӯшандо раҳмати калон, боя бор дига такрор мекунам ки и дар ровна дар пишти Корвон Сити ай. Корвон Сити дар рост дар пиштиш меоянд, дукони Муҳаммадҷон суроғ мекунед. Иҷода ҳамаи намудаш миёван шумода метавонанд.